ҷумҳурии тоҷикистон ва пойтахти он шаҳри душанбе боз макони баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ва маркази тасмимгириҳои ҷаҳонӣ гардид. Барои иштирок дар ин чорабинии сатҳи баланд 2200 нафар аз 178 кишвари ҷаҳон ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд. Дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе конференсияи дуюми байналмилалии сатҳи баланд бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об ба рушди устувор солҳои 2018-2028 таҳти унвони пешбурди амал ва шарикӣ дар соҳаҳои захираҳои об дар сатҳҳои маҳаллӣ, миллӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ оғоз гардид. ҷараёни конференсияи мазкур зиёда аз 500 нафар намояндагони васоити ахбори омма аз дохил ва хориҷи кишвар инъикос мекунанд. Дар макони баргузории конференс маркази матбуот ташкил гардида барои кори рӯзноманигорон тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. мо бо истифода аз ин имконияте ки дар маркази матбуотӣ фароҳам оварда шудааст тавонистем хабару гузоришҳоро саривақт таҳия намуда тавассути шабакаҳои телевизионии Россия манзури бинандагон гардонем. хеле ҳам шароити техникӣ хуб дар ин ҷо фароҳам аст. шурӯъ аз тарҷумаи рафти конференс бо 3 забон то намоиш тавассути мониторҳои калон дар толорҳои алоҳида. Инчунин дар ин маркази матбуотӣ компютерҳои насб бо интернети баландсуръат ва имкониятҳои муосири танзими гузоришҳо мавҷуд аст ки барои кори хабарнигорон хеле ҳам муҳим мебошад. Дар толори маркази матбуоти Кохи Сомон беш аз 100 компютери пайваст ба интернети баландсуръат, нуқтаҳои пайвастшавӣ ба Wi-Fi, инчунин компютер барои танзими гузоришу барномаҳо мавҷуд буданд ки хабарнигорони маҳаллӣ ва хориҷӣ имкони хуби инъикоси саривақтии ин чорабинро доштанд. ман бори нахуст аст ки ба Тоҷикистон омадам. Дар ҳақиқат Тоҷикистон хеле ҳам зебост ва мардуми меҳмондӯст дорад. аз омадан ба Тоҷикистон хеле хушҳолам. ба муассисони ин конференс ки хеле дар сатҳи баланд ташкил шудааст изҳори миннатдорӣ менамоям. дар маркази матбуотӣ ки айни ҳол мо дар он қарор дорем шароити мусоид барои хабарнигорон фароҳам аст. раванди ин конференс бо 3 забон пахш гардида ҳамчунин чӣ тавре ки мебинед тавассути мониторҳо дар толорҳои алоҳида ва аз ҷумла дар маркази матбуотӣ намоиш дода мешавад ки имкони мусоидро барои мо ҷиҳати саривақт таҳия намудани хабару гузоришҳо фароҳам овардааст. баргузории чунин конференсҳо ки ташаббускории асосӣ дар ин самт Тоҷикистон мебошад имкон медиҳад ки ҷомеаи ҷаҳон бо амал намудани тадбирҳои муассир раванди бо суръати тағйирёбии иқлимро то ҳадде коҳиш дода сайёраро аз офатҳои табиӣ ки дар натиҷаи ин раванд солҳои охир хеле зиёд шуданд ҳифз намояд. рафти конференс бо 3 забон тарҷума гардида тавассути мониторҳои калон дар толорҳои алоҳида инчунин дар маркази матбуотӣ намоиш дода мешуд ки ин омил барои хабарнигорон ҷиҳати гирифтани маълумоти саривақтӣ хеле ҳам муҳим аст. телефон, факс, дастгоҳи чопкунанда ва дигар имкониятҳои техникӣ низ дар маркази матбуотӣ фароҳам буд ва хабарнигорон аз он ба таври кофӣ истифода менамуданд. мавриди зикр аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун субъекти комилҳуқуқи муносибатҳои байналмилалӣ иштирокчии фаъоли муҳимтарин чорабиниҳои байналхалқӣ оид ба ҳифзи табиат аст. мантиқан хеле дуруст аст ки сарварони кишварҳои ҷаҳон ва созмону ташкилотҳои бонуфузи байналмилалӣ ба мавзӯи об таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунанд, зеро масъалаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва ҳифзи муҳити зист, яъне масъалаҳое ки асоси рушди устуворро ташкил медиҳанд, маҳз ба ҳамин захираи стратегӣ ки манбаи ҳаёт дар рӯи замин аст иртибот доранд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ин мақсад давоми 2 даҳсолаи охир як қатор тадбирҳоро амалӣ намуд. конференси дуюми байналмилалии сатҳи баланд бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об ба рушди устувор солҳои 2018-2028 таҳти унвони пешбурди амал ва шарикӣ дар соҳаи захираҳои об дар сатҳҳои маҳаллӣ, миллӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ низ аз ҷумлаи ҳамин тадбирҳост ки барои иштирок дар кори он ҳудуди 2000 меҳмони хориҷӣ сабти ном шуда ширкати худро тасдиқ кардаанд. иброҳими Неъмат, Наврӯзи Сунатло, шаҳри Душанбе, Ҷаҳоннамо, Хабар.